салом алейкум бародарони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити кадом одамое ки канали моро дастгирӣ мекунад, хонаҳои фурӯшиай ҳазору раҳмати калон, ҳатман дар канали мо лайк монед бародаро, подписатсия кунед. Морам барои шумо ҳар рӯз наворои нав аз шаҳри Душанбе хонаҳои фурӯшӣ сиёмка карда партофтесем дар канал. Бародарои кадоме хонаи фурӯшӣ дора дар номерои админ занг занен, дар кадом тарафи даруни шаҳри Душанбе дай мо мерем, ҳатман сиёмка мекунем. хоб бародаро, хона дар ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Гулпарвар, ориентир пишти Гипразимай, Гипразим где-то 1 километр меоем. Ина хона бародаро дарвозаш, ина раҳш медорем ба даруни хона. хона ҳавли 38 кадагиай, 3 сотиқ замин. чанд дар хона буд? 4 дар хона, 1 ошёна, подвал дора. бо плюс подвал дора. хона 1 ошёна плюс подвал дора. нашод свет проблема нестай. овошон ина хеле тайёр кардага. иҷо и тарафа бисёр качалка дорам, не ки овошона чӣ кадагиан, промой кадагиан. документои хона 100%, канализатсия ҳаста мекаши, мисол чиқри кандагиан мекаши. ина иҷани хеле агаруча дора исе. ина иҷа пушти хона, бари хона, утризачои подвал, подвал. подвал хай чанд ба чанд боша? 5 ба 3 бародаро торика. ҳабиам чикнем метова наметова. 5 ба 3 торика боло маналита. ду акошкача бари хона. и ба чӣ сохтаги хонара хишти пухта. инаи барда туалетай. инҷам свет надорад, пока лампочкаш нестай. туалетиам хеле ҳавлигӣ кадаги унитаз не, просто кандагиан. баняш дар дарунай. ина якумай тарафи дасти рост меҳмонхонай, и хонош отдельно. меҳмонхонаш отдельно. чанд ба чанд гуфти хонара? 5 ба 3. ина меҳмонхонаш, ламинат, як тирӯза тарафи ҳавлӣ, болош фигура задагӣ, абой ҳамаш как надай. 5 ба 3. медроем ба хонаи дигарош. хоно ҳамаш ламинат задагиай, ҳамаш абой, люстра, дарошон як намуд. ин чанд ба чанд боша? 3 ба 3. 3 ба 3. коридорш чанд боша дурӯзиш? 3. 5 метр. 5 ба 2 аста? 6 ба 2. ина дигари хонаш бародаро. триза бари хона, люстра, абой. чанд ба чанд? 4 ба 3. ина бо як хонаи дигар 4 ба 3 шам 4 ба 3.
як тириза ай бари хонаи бари хонаи хеле маҳкам меша ҷои туалет буд бари хонаист гид ба гид том наиҷа ҷои душбой ванна термос ҳаст кафе заказ кардагием навчаскондагием кафел ҳаст гибагир боло пластик свет ҳамаш кар надам Опиш чанд дар хона буд? Опиш чанд дар хона буд? 4 дар хона қадим. Опиш 4 дар хона қатӣ меҳмонхона. Меҳмонхона қатӣ. Меҳмонхона сар буд яй берун. Нишон тим. Я бор дигар ориентир мегӯем бародаро ориентир син тарафи пишти бозори гипразимай ноҳияи фирдавсӣ кадом намеёва мақсад номерои хонара метем нарх наво чанд шид нархи хона чанд шид 375,000 сомонӣ нархи нархи хона муомила мешава мисол номерои телефона метем ки занг занен номерои телефон 40 80 136 занг занен мусоҳиби хона муомила мешавад бародарое ки дар канали мо обуна нашидагин ҳатман обуна шавен лайк монен кадоми дар видео маъқул мешавад лайк мона кадоми хонаи фурӯшӣ дора ҳатман дар номерои админ занг занен любой хона боша мерем сёмка мекунем дастгирӣ кунем мурам ҳар рӯз видеои нав мепартем дар канал хоб раҳмати калон